Модар? Сами? Модар, ту чӣ кор карда истодаӣ? Мелис, Мелис, ту ин кори пасро ба худат чӣ хел раво дидӣ, ҳа? Чаро сохта корӣ карда истодаӣ? Чӣ хел ин корро кардӣ, ҳа, Мелис? Мелис, ин корҳои бемаъниятро бас кун акнун. Бас кун, фаҳмидӣ маро? Бас мекунӣ. Маро гӯш кун, ба чашмонам нигоҳ кун. Дигар ин хел корҳои бемаънӣ карданатро набинам, фаҳмидӣ? Набинам, тамом, ҳамааш тамом шуд. Тамом, калтакелас тамом, Зуҳро тамом. Ҳамааш тамом. Гирья накун, Мелис, гирья накун. Аз пасат ҳастам, Мелис. Аз пасат ҳастам, фикратро кун. Ба ман гӯш кун. Мелис, чаро ин корро ба худат раво мебинӣ, ҳа? Чаро ин хел мекунӣ? Расидем, ҳаминҷост. Баъд гург бачаи бузаки ҷингилапоро мехӯрад. Бузаки ҷингилапо меояд, ки бачакош нест. Баъд бузаки ҷингилапо як галемвагина мегирав, ба сари гург меравад. Биё, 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 биё. Сардорам, комиссар Унал дар атрофи музеи Бизанс дар камераҳо афтидааст. Наворашро ба компютери шумо равон кардам. Кушода бинед. Тамом, тамом, ту метавонӣ равӣ, раҳмат. Унали мунофиқ аст ку? Илтимос, нараб, амаки полис. Унал, инро бигир, дигарашро ман ҳал мекунам. Кане бинем, аз рости дар хона ҳастӣ? Лабай, Зуҳро, чӣ шуд, ҷонам? Дар куҷо ҳастӣ ту? Дар куҷо бошам, Зуҳро? Дар хонаам. Дар хона ҳастӣ? Ин шаб ту коре надоштӣ магар? Кадом кор, Зуҳро? Дароз кашида хобам. Э, гӯш кун, ҳозир замони бо телефон гап задан аст магар? Эй, Унал, каме ист, занги муҳим аст. Чӣ шуд? Яку якбора муҳим шуд? Пагоҳ баромад дорем ку? Дар саҳна бояд ба қувват бошем, барои ҳамин хоб кардам. Дар театр машқ кардан бисёр муҳим аст. Ман ҳамеша театрро муҳим мешуморам. Пагоҳ вомехӯрем, ишқам, майлаш? Хайр, шаб бахайр. То боз дид, ишқам. Ба ту мегӯям, парво накун, ин корро ҳамин шаб ҳал мекунам, ҳал мекунам. Ором бош. Имшаб зиёд чӣ кор дошта бошад, аҷабо? Ё ин ки боз маро фиреб дод? Фиреб дода бошад, фиреб надода бошад, фиреб дода бошад, фиреб надода бошад. Не, не, ман ин хел ором намешавам. Бояд рафта бубинам, ки рости хоб аст ё не. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боваринок мо ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул ва агар шумо аз номи канали Tajix Production занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Чӣ хеле шоҳдухтар, ана гирифтем. Эх, худо пештара зудтар. Гурез, катакелаз. Дарарара, шоколад ва кулча қанд. Аз музей гарданбанди Бизансро дуздиданд. Касе ба он ҷо наздик аст, зуд ба он ҷо равад. Левен ба ҷои ҳодиса наздики ҳозир мерасад. Унал гарданбандро афтондам. Бигир кори кардан, медонӣ чӣ кор мекунам? Ман бо шумо равам, амаки полис, дар мошин зиқ мешавам. Илтимос, илтимос. А, духтарам, берун бисёр хунук аст. Хунук хӯрда бемор мешавӣ. Ту инҷо бо ин лухтак бозӣ кун, ман камтар кор дорам, дарам меоям. Майлаш, духтарҷонам? Майлаш, амаки полис. О, ман туро хунам ширина ки ман. Хай, ҷони ман. Бачаҳо, ҳама Левента гӯш кунед. Ҳама каса панҷ шавен, хомӯш бошед ки парранда напара. Шодича, аз паси ма биё. Ман гуфтам ки амаки полис намегӯяд, лекин ту маро гӯш накардӣ. Барои ҳамин хомӯш бош, гап назан ту. Сардорам, аз камераҳои мушоҳидавӣ дидан кардем. Дуздон ниқоб доштанд. Унал буд? Намедонем, сардорам, ниқоб доштанд. Э, хайр, фаҳмидем ки ниқоб доштанд. Ғайр аз ниқоб ягон чиз дигар набуд. Ҳам мардак Унал буд ё не? Мегум Унал буд, ҷавоб намедиҳад. Чизе намонда буд ки дастгир мешудем. Ин дуздии моро бубина. Ин кӯдак кӣ бошад? Ту кӣ ҳастӣ? Ана ин чизато нафтид, амакҷон. Худоё, гарданбандро афтондӣ? Аз куҷо медонам, дар ҷайбам буд. Раҳмати калон. Раҳмат, духтарҷонам. Ту бар ин духтарчаи майдаро дар ин нисфи шаб дар кӯча мондан мумкин нест. Модара дар куҷост? Намедонам, маро амаки полис нигаҳбин мекунад. Амаки полис? Бобо. Ҳоло ҳам ду одами ниқобдорро мегӯяд, ду одами ниқобдор. Агар Унали бадбахт инҷо бошад, гарданбандро мумкин дуздида бошад. Хубу Унал гарданбанди Бизансро чӣ кор мекарда бошад? Аммо дар бораи ду одами ниқобдор гап рафта истодааст. Агар яке Унал бошад, аҷаб, бо дуюмаш кист? Инҷо дар таги деги калон дегчае аст. Аз раҳи Левин як тараф бест. Суман? Суман? Суман! Куҷо шуд Суман? Шумо дар ин ҷо ягон кӯдакро надидед? Надидем. Суман! Шумо чаро ниқоб кашидаед? Мо бозӣ карда истодаем, барои ҳамин ниқоб пӯшидаем. Чӣ хеле бозӣ? Вай, бозии амакҳои ниқобдоре ки гарданбандро меафтонанд. Гарданбандро меафтонанд. Оф, Онал, чӣ хел дилат мешавад, ки ба ин духтарчаи майдачаи ширин дурӯғ бигӯӣ. Беақл, ин хел ки бошад, дурусташро худат бигӯ. Рафтем. Мо ҳам бо шумо бозӣ кунем, амакҷон? Шумо не, яъне хатарнок мешавад дар ин вақти шаб. Ту чӣ ном дорӣ? Номи ман Суман аст, амаки ниқобдор. Суманҷон, ҷонам, мо бо ин амаки ниқобдорат кори зиёд дорем. Туро ба назди модарат барем мешавад? Не, не, Онал, ё худоё, кӯдак гум шудааст. Бе ин ҳам бояд мо ба полис занг занем. Ту девона ҳастӣ? Чӣ хел полис? Дастгирамон мекунанд. Аммо ман гум нашудаам, амакҷон. Суман! Суман! Садои Левин нест магар? Худо лаънаташ кунад, худи худаш. Суман! Рафтем, ширинакам, амаки полис моро мекобад. Вой, амаки полиси мегуфтаи кӯдак Левин будааст. Хайр, ҷонам, бин, амаки полис туро ҷустуҷӯ дорад. Зуд ту ба назди вай бирав. Рав, рав, рав. Бо диққат бош, бо диққат бош, бо диққат бош. Ту аввал худат бо диққат бош. Ҳозир исто. Оба, чӣ қадар кӯдаки ширин. Мо бо Зуҳро хонадор шуда, ана ҳамин хел кӯдакони бисёр калон мекунем. Чӣ хел гуфтам? Ту девона ҳастӣ. Зуҳро бо ту хонадор намешавад. Агар шавад ҳам аз ту кӯдак намекунад. Ту чӣ хел гап зада истодаӣ? Аз ростӣ диламро мешиканӣ. Чаро намекарда? Худат фикр кун. Аз ту ва Зуҳро калтакеласҳои зиёд ба дунё меояд. Ҳама деворҳо пур аз калтакелас мешавад. Ё худоё, бисёр шӯх ҳастӣ. Диламро шикастӣ, Онал, аз ростӣ диламро шикастӣ. Ба худо инро дида дониста кардам. Худо туро лаънат накунад. Ин духтари Левин бошад? Духтари Левин? Девона ҳастӣ ту. Левин оиладор нест. Аз куҷо духтар дорад? Шояд модараш ин духтарро дар назди амният партофтааст. Ин бошад ӯро соҳиби кар истодааст. Обба, пас ба худо ҳалолат бод, Левин. Пеш даро, рафтем, рафтем, рафтем. Ба худо кори хуб. Дар он ҷо бо амакҳои ниқобдор суҳбат доштам, амаки полис. Чӣ? Ту бо амакҳои ниқобдор суҳбат кардӣ? Кан инҷо биё, биё. Чӣ хел Ромео, лаънатӣ? Чӣ хел Ромео? Канъони девона, Канъон. Ба шамшери чӯбӣ не, ба шамшери ҳақиқӣ фиреба додаро пора пора порат мекунам. Фаҳмидӣ? Ана хел, ана хел порат мекунам. Кие бу? Зиё, дарро кушо. Янгаи Зуҳрое? Худоё, чӣ кор кунам? Алло, бародар? Лаббай. Зуҳро дар пушти дар аст. Чӣ? Дар ҳамом аст, мегӯям, зуд биё. Оф, тамом, хомӯш кун, хомӯш. Оф, Зуҳро ба хона омадааст, Онал. Ман бояд зуд ба хона равам. Не, ошно, яъне ба фикрам ин ҳолатро аз тарафи хубаш нигоҳ кунем, полисҳо дастгир накарда гарданбандро дуздӣ кардем. Агар аз тарафи бадаш нигоҳ кунем, Зуҳро аниқ туро тарк мекунад. Яъне бо ин ҷони духтар аз ту халос мешавад. Ту чиҳо мегӯӣ, а? О, янгаи ман, ҳайло. Майро. Боз ту ҳастӣ, а? Янга, фаромӯш накунӣ, хона хонаи мо ҳам аст. Зиё дар куҷост? Янгаҷон, чӣ кор мекунӣ? Ором бош. Шавкат, гум шав аз роҳам. Зиё дар куҷост? Зиё! Болопӯшро та сараш кашидааст, ҷони ман. Янгаҷон, чӣ кор мекунӣ ту? Дар куҷо аст Зиё? Янга, худта ба даст бигӣ? Ба ман гуфт дар хона хоб ҳастам. Хоб як тарафи сад дар хона нест. Янгаҷон, ту каме ором шав. Бародарам дар ҳамин ҷост, дар душ аст, ҳозир мебарояд. Дар душ аст? Бале, якду линча кумур овард, душ даромад. Кай даромад ва кай мебарояд? Ба фикрам ҳафтаи гузашта даромада буд, насиб бошад моҳи дига мебарояд. Ман якҷо медонам янга кай мебарояд. Сафсата нагӯ, Шавкат. Янга, гӯш кун, ту ҳозир хона рав. Вақте ки бародарам баромад, ман туро хабар мекунам, мешавад? Ту дар ин ҷо шин, ман ҳам мунтазир мешавам. Шамшерро ба ман деҳ. Духтари шамшер арӯсия ба ӯ бозӣ накард. Боҷа, ба хона нарав. Зуҳро кайҳо хонаро кофтааст. Ин ошиқиро фаромӯш кун. Унал, даҳони бадатро бибанд. Келас, барои ту магар духтар ёфт намешавад? Ту дар шабҳои Истанбул аз ҳама зиёдтар духтарбоз нестӣ магар? Унал, аз барои худо каме хомӯш бош. Масхара мекунӣ? Албатта шогирдамро масхара мекунам. Хомӯш шав. Агар Зуҳро маро тарк кунад маҳв мешавам. Ту чиҳо мегӯӣ? Кофист, душ гирифтан ин қадар давом мекунад? Ба худо манам ҳайронам. Баъзан 3-4 соат намеброяд. Ками кам 5 соат обозӣ мекунад. Ву! Намедонам, аммо аз дасти бародари ҳайвон ҳар моҳ ман 500 сум пули свет месупорам. Беҳудагӯӣ накун, Шавкат. Гапи мо беҳудагӯӣ аюхӣ. Агар дардуш набошад чӣ? Аз куҷо фаҳмам, ки ту ба ман дурӯғ намегӯӣ? Чӣ кор мекунӣ, янга? Тез аз илтимос, ором бош. Ман чаро дурӯғ мегуфтам? Аз барои худо ман то ба ҳамин рӯз тура дурӯғ гуфта мегӯм бор. Ту мард нестӣ магар? Ҳамаатон як хел ҳастед. Э, янга, ту чӣ девона шудӣ магар? Мисли қотилҳо бо либоси сурх пӯшида омада инҷа зӯрӣ мекунӣ? Биё, биё, ана калама мемонам, инҷа бур, биё. Агар дар душ бошад ҷавоб медиҳад. Э, янгаҷон, аз барои худо ором шав. Дар ҷоят биши, гум шаве. Як тараф исто. Худоё. Зиё, ту дар дарун ҳастӣ? Э, янга, биши, ҳозир луч мебурӯя, бо натарси, э? Ай худо, бо тарси зӯр намекашӣ. Чӣ мекам аст? Гум шудӣ ту. Ту чиҳо гуфта истодаи, Шавкат? Ман кӯдак ҳастам, ки ту маро фиреб медиҳӣ? Ҳо, ранги кӯдакӣ. Мумкин дар гӯшаш наушник монда, овози туро намешунавад. Шавкат. Янга. Зиё дар куҷост? Янга, Уна. Зуҳро? Зиё. Ин хел накун, ишқам, ба ман бовар намекунӣ. Ин хел намешавад. Охир бояд ту ба ман бовар кунӣ. Ҳамин хел не? Узр мепурсам, ишқам. Агар ба ман бовар накунӣ, ин муносибатамон чӣ хел мешавад? Охир муносибатамон солим намемонад. Аз ин хотир бовар кун. Ишқам, ҳамеша ба ман дурӯғ мегуфтӣ. Барои ҳамин ту ҳам бифаҳм, туро бовар кардан душвор аст. Аммо дигар дурӯғ нест, тамом шуд. Саҳифаи нав кушодам, гуфта истодам, фаҳмидӣ? Акнун дигар дурӯғ нест, тамом шуд. Мефаҳмӣ? Фаҳмидам. Хуб, ин хел бошад, пагоҳ субҳ ба сари ту меоям, Рамиёҷон. Албатта, Ҷулиетаи ман. Хуб шуд, ки ҳеҷ чизро нафаҳмида Зуҳроро гусел кардем. Офарин ба ту, калтакелас, бародари ман. Чӣ хел духтарро фиреб додӣ, а? Ман як чизро нафаҳмидам. Ту ба ҳамон чӣ хел даромадӣ? Шавкат, илтимос, як чой дам кун, биёр, нӯшем, ҳаво хунук аст. Келас, ту ба ҳама сурохӣ даромада метавонӣ ку? Офарин. Ба гапи мусафеди ришсафед кардем, и ҳол мураббин, ҳолмон ранги ҳоли саг. И театрай куҷо пайдо шид? Дуруст гуфтӣ, бояд дарҳол роҳи ҳалли ин бобои ришсафедро, ки дар хобамон медарояд, ёбем. Ҳам дар хобмон мора мезанад, ҳам дар бедоримон мора мезанад. Ҳамин карта агар айн пешмон бурояд ку, заданиш мекунем, хара дагарот қил намезанад, фаҳмидӣ? Ӯ омад. А бача ки омад? Ана ӯ. Каратиси ҳақиқӣ омад. Брусли ҳақиқӣ. Манам. Дарҳол гурехтан лозим. Ягон ҷо намегрезем, Шараф. Ин кор кори номусӣ шид. Калавпӯст мезанем, ака, фаҳмидӣ? Бест. Мара гӯш кун. Ёдам пирая? Пир аст. Худаш тоқаву танҳоя. Тани танҳо. Хел бошад, мебардорем боша. Мекунем. Ту инҷа биё, мусофир. Шараф. Ягон муш задемуш, назадему? Бародар, ман касеро надидам, ки занам. Шараф, як бори дига ҳам мусафир дар пеши ман буряд, даҳани пиша мешиканам. Ба ту як чиз гӯям. Ин одаме, ки моро мезанад, агар касали дил шуда намурад, мо ӯро зада наметавонем. Аз онҳо ҳатман қасосамро мегирам ман. Аз онҳо гуфтӣ? Брусли? Бале. Ҷеки Чан? Бале. Кунфу Панда? Кунфутура. Кунфутура. Аз кунфу як чангол хӯрдӣ ку. Ягон каса занг занд, омада моро барад, ки мо аз ин ҷо рафта наметавонем. Набошад, то саҳара дар ҳамин ҷо гиря карда мешинем. Модар. Биё, барвақттаринро бурда супорем, вагарна барон девона мешавад. Гарданбандро чаро ин қадар зиёд мехостааст? Ташвиш шудам. Бурда онро ба ягон нафар нишон медиҳам. Ба ту чӣ? Ба ту чӣ? Чаро ташвиш мешавӣ? Биё, инро бурда супорему тезтар халос шавем. Оф, хайр, биё, рафтем, рафтем. Боз ин кӣ буд? Э вой, Зуҳро омад, рав пинҳон шуд. Э не, ту чиҳо мегӯӣ? Хуш омадӣ, ҷонам. Хуш бош, ҷонам. Биё равем, ки ба театр дер намонем. Омода ҳастӣ? Омодаам, омодаам. Мунтазири ту будам, вагарна мебаромадам. Зиё, ин гарданбандро барои кӣ гирифтӣ? Вай. Ё ин ки Бале, барои ту гирифтам. Хостам сюрприз кунам, аммо албатта ки ту инро дар инҷо дидию ҳамаи сюрприз барбод рафт. Марди сюрприз куни ман. Мебандӣ? Албатта, ҷонам. Пешамро кушоям? Исто, мӯйҳоятро ҷамъ кун, инро бандам. Майлаш. Ана на, корамон бад шуд. Ин барои ту бар ин шоҳдухтарҳо зебанда аст, ишқам. Бисёр зебед, ҳамин хел не? Бале, бисёр зебед. Ишқам, ин гарданбанди шоҳдухтарҳо аст? Рӯяшро пӯшон, то ки барф нарасад ба он. Ман намекушоям дигар. Бисёр хуб. Ташаккури зиёд, ҳаётам. Чизе нест, ҷон. Ин гарданбандро гирифтан лозим. Рафтем. Биё равем, ки дер мемонем. Рафтем. Майлаш, ту рафта ба мошин шин, ман сумкамро гирифта меоям. Майлаш. Майлаш? Хайр. Оф, ин чӣ коре кардаам буд? Эй хазандаи беақл, чӣ хел ин кори беақлонаро кардӣ, а? Чӣ кор кардам? Ман чӣ кор кардам? Охир, гарданбанди Бизансро ту чӣ хел ба Зуҳро ҳадя медиҳӣ, девонаи ту? Ман ҳадя кардам, на? А? Аҷаб ҳадя кардам, а? Ту вақте ки ба дарун рафтӣ, чаро гарданбандро инҷо гузоштӣ, а? Оф, ором бош, тамом. Ягон хел карда мегирӣ. Лабай, барон. Гарданбандро дуздидаед. Чаро ба ман наовардед? Меорем, мушкилӣ баромад. Чӣ мушкилӣ? Ту бо ман бозӣ накун. Маро гӯш кун, калтакелас. Ин маротиб намебахшам. Дӯстдоштаатро мекушам. Майлаш, майлаш, меорем, ӯро меорем, ӯро меорем. Меорем. Чӣ шуд? Чӣ хел чӣ шуд? Барон занг зад, мегӯяд гарданбанд куҷост. Ягон кор карда ҳал мекунем. Оф, гарданбандро мегирем, ман ҷуздонамро гирифта меоям. Ҷаноб, шояд пай бурданд, ки гарданбанд яке аз порчаҳои харита аст. Барои ҳамин наоварданд. Фикр намекунам. Харитаро ёфтанашон ғайриимкон аст. Бе ин ҳам агар меёфтанд, калтакелас дӯстдоштаашро ба хатар намегузошт. Аз Зуҳро гарданбандро чӣ хел мегирем? Корро бубин. Аз духтари дӯст доштам гарданбанд медуздам. Ҷонам, мегӯям бобоям нест. Ҳафтаи оянда хонадор мешавем? Албатта хонадор мешавем. Мешавем. Зиё, мисле ки хушат наомад. Не, хушам омад. Хушам омаду чиз бисёр барвақт нест, магар ҳафтаи пеш омад. Чаро барвақт будааст ҳаётам? Бин, ҳамон муддаги намебинем. Пинҳони хонадор мешавем. Танҳо рӯзашро муайян кардан лозим. Боз корҳои туро яктарафа карданамон дар кор. Ту партофти ҳамин хел не, Зиё? Албатта ҷонам, албатта ҷонам, партофтам, алоқае надорам. Ба оғӯши бобоям абираашро диҳем, баъд тӯи калонро дар он ҷо мекунем. Дигар пинҳон намемонад. Албатта, мекунем, мекунем. Байни оилаҳои Ромео ва Жулет даъвои хунин мавҷуд аст. Ин аз замоне оғоз ёфт, ки Ромеоҳо ба Жулетҳо ошиқ шуданд, аммо дар садди роҳи ишқ ягон монеа истода наметавонад. Ромеоҳо бидуни Жулетҳо зиндагӣ кардан наметавонанд. О, Ромео, Ромео! Чӣ шудааст, ки дилам тап-тап мезанад, мисле ки қалбам дар қафаси синаам намеистад. Дили ман ҳам аз хурсандӣ тапиш мезанад. Ҳуре ки дар хобам даромада буд, мисле ки дар рӯбарӯям ҳозир мебарояд. Худамро пора пора кардам. Инҷо нестам ман. Агар дар хоб набошам, ба дунёям омадӣ. Шоҳ духтаре ки дар орзуяш будам. Диламро дигаргун карда ин чеҳраи дилрабои ту. Як ҷоя аз чашмаи ишқ дар як вақт об нӯшидем. Ту инҷо мунтазир бош, бача. Дар ҳаётам пештар ман шуморо дида будам ё ин ки дар дилам ин ишқ нав эҳё шуд? Ишқи ту ҳам дар дили ман ҷой шудааст, эй бегона. Аз ин мин баъд мақсади асосии ман бо ту будан аст дар ҳаёт. Ин қадар саросема нашавед, эй бегона. Ҳоло нав шинос шудем дар ин ҷо. Дарҳол ин қадар самимӣ мабош, эй бегона. Агар ишқро кашф намекардам, вақте ки шуморо дидам, ишқро ман кашф мекардам. Зебогиятон ба дилам ҷой гирифт. Дили ман ҳам мисли раъду барқ тапиш мезанад. Аз дилам барои шумо чашмаҳо ҷорӣ шуд. Бо болҳои нозуки ишқ парвоз кунем, чунки дигар ягон монеа моро манъ карда наметавонад. Дарҳол аз ин ҷо меравем, хонум. Падаратон интизори мост. Э, бача, исе нигоҳ кун, чӣ гап аст? Аз куҷо ин суханҳоро илова кардӣ, ҳа? Ҷаноби Ромео, ба худ оед, вагарна бо ин шамшер ҳар ду гӯшҳоятро мебурам. Э, маро гӯш кун, медонӣ маҳози туро. Тамом, муҳофиз, тамом. Хонум Ҷулиета, меравем. Ҳоли матра ҳолист, ҳолист. Муҳофиз, кӣ ҳаст ин бегона? Ин магар? Ин нафар Канъони маъбади Омун мебошад. Беақл, нофаҳм, сергап, одами бефаросат. Ромео ба шумо наздик шуда ба маргаш мерасад. Магар ин хел сухан буд дар ин саҳна? Намедонам, ҳар ҷо бошад будааст. Дар бараш он ҷавони зебо кӣ аст? Он кас? О, бародари ман калтакел аст. Ӯ низ аз ҳамин оила аст. Писари хурди ҷондор аст. Бисёр хуб аст. Дилҳоятонро ба ин овора гардон набандед, зеро падаратон ба ин издивоҷ розӣ нест. Кане бигӯ, бача, инҳо кӣ ҳастанд? Духтарони ҳамон марде ки бо шумо даъвои хунин доранд, Ҷулиети калонӣ ва хурдӣ. Боварам намеояд, магар ин ду зебосанами ҳаёти моро наҷот дода духтарони душманони мо ҳастанд? Ин хел бошад, даъворо хотима медиҳем. Ту хурдиашро бигир, ман калонашро мегирам. Падари шумо ба ин кор розӣ намешавад ва ҳамчунин падари онҳо ҳам ба шумо духтар намедиҳад. Намешавад, мо нисфи ин роҳро тай кардем. Бале, Акнун аз ин роҳ боз намегардем. Фарзандони ду оилаи душман ана ҳамин хел бо якдигар ошиқ шуданд. Даъвои хунин ба даъвои ишқӣ мубаддал гашт, аммо ишқ қувват мебахшад. Вақт зуд мегузарад. Монеаҳои душвор роҳи осон ҳам дорад. Нафаре ки ёфтан намехоҳад, ҷустанаш беҳуда аст. О, Ромео, Ромео! Нафаре ки дарди ишқро надидааст, масхара мекунад. Дар дили ман ишқат равшанӣ аст, равшанӣ мебахшад. Жулет, ишқам! Ту не Жулети хурдӣ, апад Жулети калонӣ ояд. Аз тирезаи ишқам нурҳо медурахшад. Кош болиш мебудам, ки болои ман сарашро мегузошт. Ту як нуре ҳастӣ, ки осмонро равшанӣ мебахшӣ, азизам. Ту болҳои ҷаннат ҳастӣ. Ҷои ту болои сарам ҳаст. Кош ки номи ту Ромео намебуд. Ту номатро дигар кун, каси дигар шав. Медонӣ, ку байни мо даъвои хунине аст. Агар номам ҳам дигар бошад, бобои девона туро ба ман намедиҳад. Чӣ хом мекунӣ ту, Зиё, а? Бобоямро чаро инҷо омехта мекунӣ? Нақшатро хуб иҷро кун. Падарам маро ба ту намедиҳад, чунки даъвои хунине ҳаст дар байни оилаи мо. Агар якдигарро дар оғӯш гирем, даъвои хунӣ тамом мешавад. Инҷо биё, ёд кардам туро, дурдонаи ман. Истод, ту чӣ кор карда истодаӣ? Намешавад. Ба ман наздик нашав. Ҷулетҳо ва Ромеоҳо ба васлат намерасанд. Ҷулет, азизам, ҳозир. Зиё, ту чӣ кор карда истодаӣ? Бетар биё. Биё, ба тамошо дорам, ту чӣ кор карда истодаӣ? Ишқе ки нисбати ту дорам, маро аз роз берун кард. Мисли баҳрҳо, обҳо, дарёҳо дур бошӣ аз ман. Туро девонавор дӯст медорам. Барои ҳамин ту корҳоямро бемаънӣ машумор. Илтимос, маро бубахш, маро озурда накун. Дар ин торикии шаб бечоравор ба дари ту омадам. Ҷавонмардии ту мисли баҳру дарё аст. Ишқи ту дар дилам мисли дарёҳо аст, азизам. Аз дарун маро ҷиғ мезананд. Хуш бимон, дӯстдоштаам. Меоям, падарҷон. Маро фаромӯш накун, Ромео. Азизам, Ҷулет. Ромео! Чӣ хел зебогии чеҳраатро фаромӯш кунам? Агар дилам мурад ҳам, ҳамеша туро ба ёд меорад. Ду ҷумлаи ошиқонаи дигар бигӯ, Ромео. Агар ишқу оилаи маро ҳурмат кунӣ, мақсадат хонадорӣ бошад, нафареро равон мекунам. Дар куҷо ва соати чанд тӯйро ҷашн мегирӣ? Он замон ҳамаи зинатамро ба ту мебахшам. То дами марг аз паси ту меоям. Агар ту розӣ бошӣ, ҷонам, паго ба хозгории ту меоям, бону. Чӣ кор карда истодаед? Шумо Ромео ҳастед, ман бошам Ҷулиета, дӯстдоштаатон ҳастам. Рӯҳи ман танҳо бо ту зинда аст. Паго соати чанд оям? Медонед, ман чӣ қадар хушбахтам. Модарам ба ин ҷо меоянд. Шаб ба хайр, Ромео. Шаб ба хайр, Ромео. Ин ишқро ошиқҳо дар дилашон афзоиш доданд. Даъвоҳои хунӣ ба даъвоҳои ишқӣ мубаддал гашта буд, аммо падарҳояшон одамҳои золим буданд. Дар охири ин ишқ гиря мекарданд. Падар, имшаб ба хозгории он духтарҳо меравем. Гӯш кун, писарам, дар байни мо даъвои хунин аст. Ман даъвоятонро, падар, духтарҳо гуфт. Бифаҳм охир. Гӯш кун, писарам, Саросима ҳаргиз нашав. Саросимагӣ амали шайтон аст. Гуфтам ку дар байни мо даъвои хунин аст. Хес меравем гӯсфанд, ба хостгории духтарҳо меравем. Натиҷаам надиҳад, поямон одат мекунад. Э бар падар налат асари Шекспира э. Мо Шекспиратро мо барои хушбахтиамон мегӯем. Имшаб ба хостгорӣ меравем. Оташи ишқ дар байни онҳо афтид. Театр дар ларза даромад. Ҳар ҷо бошад бобои Канон муаллимаи Бонуро мегирад, аммо падари Жулетҳо иҷозат медиҳад магар ба ин? Зуд бош падар, тезтар духтарҳоро хостгорӣ кун. Ҳамаи падарҳо вазифадоранд фарзандонашонро хонадор кунанд. Мо нодуруст мекардем, чи охир ин хел набуд. Ин гарданбанд кушода намешавад магар, ё худоё? Чӣ кор кардаи садои Ромео? Дар назди падарам маро нақаб, баъд меқапӣ. Чӣ кор кунам ишқам? Аз рости туро ёд кардам. Биё ками дигар дар оғӯш гирам. Келас гӯша биши дар ҷо. Худатро ба даст гир. Гӯш кунед падари Ҷулетто маро. Ҳамин бачаи тарафи дасти ростум бисёр гизалаҳайда. Тибқи суннати пайғамбарамон ҷулеттаҳои шуморо барои не ду шери нар хостгорӣ мекунам. Дар байнамон даъвои хунин аст. Агар шуморо то ҳол накуштам, ин аз меҳмоннавозии ман аст. Шараф паданалат ба дими шер бозина ки зинда ба зинда қавта мекунам. И ба падари худаш дилаш намесӯза. Шоша бача, акай Канон мардаки хуб айрозӣ ша. Даъвои хунин ки бошад, духтар додан нашояд. Ромеоҳо бо Ҷулетҳо якҷоя намешаванд. Ҳозир ман туро бо даъвоят. Падар, падар. Якай Канон ай бая бача мардум нигоҳ дора. Дарҳол медиҳӣ ин духтарҳоро, вагарна худам мегирам ман. Мебинам ки гӯш намекунед. Аз девонагӣ тамом медиҳам ин хел бошад. Худованд зиндагии хушбахтона насибашон кунад. Баъдан боз балояшонро ба сари мо наорад. Омин ё раббилоламин. Намешавад. Ин тӯй барпо намешавад Ромео. Жулети калони аз они ман аст. Аз ман бошад, аз ман мешавад. Дардҳои сахте ки сахт аст, сахттар ба охир мерасанд. Барои ғолиб шудан марг лозим аст. Вақти мурдани ту низ омадааст. Ин муҳофиз чиҳо мегӯяд? О ту ин хел нақш надошти ҳайвон? Ин нақшро ки ба ту навишт? Шекспир. Рав аз сари роҳи ман, гим шав, вагарна дар бари як мурда хоҳам гузошт туро. Шавкат, ту чӣ кор мекунӣ? Лаънатӣ, кам гап зан. Ин саҳна барои ту қабрисон мешавад, Канъон. Шавкат, рав гум шав аз инҷо. Бас кун девонагиро. Гап назан Канони девона, мекушам туро мегӯям. Ин су гузар. Ромео, Ромео. Хеле Ромео, ин Канони девона. Ман намешиносам ин ҳайвона. Ромео. Ҳозир ҳамин шамшера дар Ромео. ҳайвон. Ромео. Сартед. Бародар, сартед. Пора пораш мекунам ҳозир. Инро ба ман бидеҳ. Ин ҳақиқӣ аст. Ин бача бе нақш офаридааст охир. Хомӯш бош. Устод. Устод, як савол дорам, дарҳол пурсиданам лозим. Ҳозир вақти суолпурсӣ аст магар? Бин, дар монеи як ҷиноят шарик шуда истодаем, э? Вале бисёр таъҷилӣ аст устод, мепурсам устод. Устод, одаме ки дар ҳаёташ ошиқ нашуда бошад, мурданаш ҷоиз аст, нест? Ин савол аз ошиқ вобаста аст, яъне ҳар ҷо тағйир меёбад, фаҳмидӣ? Агар мисли Шавкат ошиқ бошӣ, ҳеҷ гоҳ ошиқ нашавӣ хубтар аст. Ба одамҳо зулм накун. Дар охир чӣ аст ҳукмаш устод? Дар охир ишқ муқаддастарин ҳиссиёт аст. Нафаре ки дар дилаш ишқ набошад зинда нест, дар қатори мурдаҳост. Агар инсонро дар дилаш ишқ набошад, мурданаш ҷоиз нест. Ҳиҷрӣ. Худо аз шумо розӣ бошад, раҳмат. Худо аз ту ҳам розӣ бод ҳиҷрӣ, саломат бош. Санамҷон, Агар ту дар ҳақиқат ҳиҷриро дӯст бидорӣ, ман метавонам миёнарав шавам. Чӣ алоқа дорад, Зуроҷон? Бин, ҷои шармаш нест. Ҳиҷрӣ шогирди дӯстдоштаи ман аст. Метавонам шуморо якҷо кунам. Ман бо ӯ чӣ кор мекунам охир? Селин дар куҷост? Надидам ӯро. Сири рухсати як моҳа гирифта ба назди волидонаш ба Италия рафт. Шумо маро ба касе монанд кардед, аммо он одаме ки шумо мегӯед нестам ман. Санам? Санам нестам. Ман Малика ҳастам. Маро доимо ба ӯ монанд мекунанд. Санам, ту дили ҳиҷриро ёбам гуфта рӯмол бастӣ? Мешавед хонум Санам. Ҷавоб намедиҳед. Савол дода истодам хонум Санам. Ин қадар ҳиҷриро дӯст медоштаи, а? Чӣ алоқае дорад, а? Вай буд. Барои рекламаи филм ин нави рӯймолро ба навор гирифтем. Ҳамаш ҳамин. Аҳа. Ман ҳам барои зиё рӯймол пӯшида будам. Ин ишқ аст, инсонро девона мекунад. Обо, яъне ҳиҷриро ин қадар зиёд дӯст медорӣ? Кадом ишқро мегӯӣ, а? Ман фикр кардӣ ба як муаззин ошиқ мешавам магар? Ман ҳам ба як домулло ошиқ шуда будам. Боз ӯ домуллои сӯхта буд. Гарданбандат чӣ қадар зебо будааст, Суроҷон. Аз куҷо харидӣ? Раҳмат, нахаридам. Дӯст доштаам ҳадя кард. Гарданбанди шоҳдухтар будааст. Бисёр романтикӣ. Чӣ хел гарданбандро гирифта натавонистӣ? Акнун чӣ кор мекунем? Гирифта натавонистам, Онал. Чӣ хел чӣ кор мекунем? Шаб ба хонаашон рафта аз гардани Зуҳро медуздем. Ё худоё, ман ба он хона намеравам. Чӣ хел намеравӣ? Э ҷура, ҷаноби Акрам маро мекушад. Э бас кун, худоё, пирамард маро ҳам мекушад, аммо бе ин ҳам Акрам набудааст. Ба хориҷа ё ба куҷое рафтааст. Роҳат бош. Вайро намефаҳмӣ. Мисли тангим яке мебарояд. Ман намеравам. Ман ҳам ҳеҷ рафтан намехоҳам, аммо маҷбуран меравем. Пеш даро. Рафтем. Маро гӯш кун. Агар ҷонатро наҷот додан ва кор кардан хоҳӣ, ҷавоб деҳ. Ҳадафи пинҳонии барон чӣ буд? Чаро аз пушти он гарданбанд ҳастед? Дар он гарданбанд чӣ аст? Ё Худоё! Чӣ шуд? Чаро ба девор намебароӣ? Не, Зуҳро набояд аз ман шубҳа кунад. Хуб, набошад дарро кушо. Уф. Кушо, ин кори туст. Як сӯист беҳунар. Але ба ман як калид дода буд. Ту девона ҳастӣ магар? Ин хел бошад, чаро маро ба кор меандозӣ? Хушам меояд, ки туро кор фармоям. Ман то замоне ки гарданбандро медуздам, ту ҳам аз хона баъзе чизҳоро дуздидан гир. Чӣ дуздам? Чӣ медонам? Гулдон, мулдон, ягон чиз. Гарданбандро танҳо надуздем, дигар чизҳоро низ дуздем, ки Зуҳро аз ман шубҳа накунад. Шуд, тамом. Рӯи вай тутии Зуҳро сиёҳ, гурехтан лозим. Гурез, гурез, тезтар дав, роҳ гард. Худо лаънат кунад. Бихе, бачаки дузд омад, бихе, бихез. Чӣ? Чӣ хел дӯст кардем, хоб кунӣ? Хайр. Худоё, аз пушти ин тутии аблаҳ қариб буд, ки дастгир мешудем. Напурс. Оф, дарди сар шуд. Аз он чӣ хел халос шавем, а? Аз он тутии аблаҳ роҳи наҷотро ман медонам. Ин кори ман аст. Кани бинем. Рафтем. Рафтем. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Муҳтарам ҷамоат, имшом барои шумо дар бораи сабр ва таваккали ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом қисса хоҳам кард, иншоаллоҳ. Қиссаи ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом имон, сабр ва баъд аз як муҷодалаи боғайратона оромиш ва умедро барои мардум меомӯзонад. Муҳтарам ҷамоат, пеш аз ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом инсонҳо аз рӯи нафси бад пешрафта, аз роҳи дуруст каноррафта ба бутҳо таъзим мекарданд. Сарватмандон мисли коинони маъбади Омон дар пушти бутҳо пинҳон шуда, хоҳишоти худро мисли имон таҷаллӣ дода, мардумро фиреб мекарданд ва онҳоро барои худ ғулом ва хизматгор қарор доданд. Ба ин бадахлоқҳо нигаред! Бутҳои онҳоро гирифта ба сарашон шикастан лозим. Тавба, астағфируллоҳ. Муҳтарам ҷамоат, мардум мувофиқи хостаи ин гурӯҳ зиндагӣ мекарданд. Худованд ба инсонҳое, ки аз ҳад гузаронидан ва ба бутҳо саҷда мекарданд, ба мақсади хотиррасон кардани офаринишашон ба ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом пайғамбарӣ насиб кард. Ҳазрати Нӯҳ мардумро ба роҳи дуруст даъват карда ва ба Худованди якто имон оварданро омӯхт. Ин Боиси аз байн рафтани обрӯи сарватмандон ва шӯҳратмандону ғоратгарон гашта буд. Аз ҳамин сабаб он коинони маъбадҳо бо ҳазрати Нӯҳ ҷанги бузургро шурӯъ карданд. Ба инҳо нигоҳ кун, а? Нисбати ҳазрати Нӯҳ ин кор равост магар? Шумо дин ва имон надоред? Муҳтарам ҷамоат, ҳазрати Нӯҳро сиёҳ карданд, аз мардум дур карданд ва барои ӯро дар назди одамҳо хор карданд ва мисли як ҷодугар нишон доданд. Ӯро ҳамчун одами девона, ки ӯ девона набуд, ба мардум муаррифӣ карданд. Ҳазрати Нӯҳ бошад, солҳо аз ин кор даст накашида, хаста нашуда, инсонҳоро барои ҳақ даъват мекард. Бо мурури замон қавм бо гурӯҳҳо ҷудо шуданд ва сарватмандону дороён Нӯҳ алайҳиссаломро ба куштан таҳдид мекарданд. Ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом пир шуда буд, хаста шуда буд, дигар қуввате надошт, ки тоқат кунад ва ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом ба Худованд паноҳ бурда ва чунин дуо кард: эй Худованд, дар баробари фитнаву фасоди инҳо маро ёрӣ кун. Ҳукмро байни ман ва онҳо худат бибарор. Ба ман ва муъминҳое, ки ба ту имон доранд, ёрӣ бирасон. Чунин дуо кард. Муҳтарам ҷамоат, дар Қуръони Карим Худованди Таоло ба дуои ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом чунин ҷавоб гардонидааст: ғайр аз касоне, ки аз қавми ту ба ту имон оварданд, дигар ҳеҷ кас имон намеорад. Ба корҳои кардаи онҳо ғамгин мабош. Бо амр ва кӯмаки мо дар баландии кӯҳ як киштие бисоз. Муҳтарам ҷамоат, бинед, Худованди Таоло ба Нӯҳ алайҳиссалом амр кард, ки киштӣ бисозад, чунки тӯфоне, ки барои нобудии золимон буд, наздик шуда буд. Нӯҳ алайҳиссалом ба киштисозӣ ки шурӯъ кард, қавмаш омада ӯро ҳамеша мазоқу масхара карда бо ҳам механдиданд. Ин киштӣ дар болои кӯҳ чӣ кор мекунад? Магар ақлатро хӯрдаӣ? Обҳо чӣ хел ба боло меравад? Охир ту пайғамбар будӣ, омада чӯбтарош шудӣ магар? Чунин суханҳо мегуфтанд. Ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом ба ҳеҷ кас гӯш намедод ва иншооти киштиро мувофиқи амри Худо итоат карда идома дода месохт. Муҳтарам ҷамоат, вақте ки сохтмони киштӣ ба итмом расид, Худованди Таоло ба ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом ва касоне, ки ба ӯ имон оварданд ва аз ҳар ҳайвоне як ҷуфт ба киштӣ савор шуданро амр кард. Рафта месанҷем. Аслан гирем, дар ин вақти шаб, дар ин зери барф, ту бар ин кӯдак бояд дар ҷойгоҳаш хоб кунад. Охир чӣ кор кунам, амаки полис, хобам наомад. Ой, ширинаки мане, гӯш ки Левин, дар ихи ҳавои хунук ту ҳайвони кӯдака берун мебурорӣ. Ранги ҳамун канъони ҳайвоне дар А мардак, чӣ хеле гапай? Дар назди кӯдаки хеле гапҳоро гап мезанӣ. Беақли чӣ ту? Бахшиши зиёд, ҷонам, бахшиш зиёд, яке айданом биромад. Канъони девона ки аст, амаки полис? Муҳим нест, як девона аст ку, дар бораи ҳамун гап задам. Ҳамаро мешунавӣ, ҳамаро медонӣ. Маро гӯш кун, ин кор меояд. Ту девона ҳастӣ. Тӯтиро мисли хоби зимистон ба хоб мебарад. Иншоалло, иншоалло. Улал! Левент! Шевқо, Шевқо, суманро нигоҳ кун. Вай, ҷаноби калтакелас ҳам инҷо будааст. Ба хайр аст, кадом шамолҳо шуморо ба инҷо овард? Э, Шавкат, сафсатагӯиро бас кун, додарҷон. Гуфтаи ман мешавад. Аз муаллимаи Бону дур шав, ба Канъон кордор нашав. Шояд ягон супориши дигар ҳам доред? Гапи задаашро бин, Бонуро раҳо кун. Ин ишқ аст, ишқ. Ба осонӣ раҳо карда намешавад. Ишқи ман. Ё Худоё, дар ҳама ҷо ӯро мебинам. Ба худу муаллимаи Бону гузашта истодааст. Э, кадом Бону? Бақа, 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 бира, илтимос, ҳамин кӯдака нигоҳ кун. Ман муаллимаи Бонуро бинам, тез мегардам, меом. Ҳоли меом, ҳоли меом. Ба куҷо меравӣ? Эй! Ман туро мешиносам, ба фикрам Соман ном дошти, ҳамин хел не? Номи маро аз куҷо медонед? Ман шуморо якум бор мебинам. Чӣ кор карда истодам? Ба ин духтарак гӯям, ки ҳамон одами ниқобдор ман будам? Вай, ман Ва акаи Левинтат ба ман гуфт, ки аз ҳамон фаҳмидам. Номи шумо чӣ аст? Номи ман Аҳмад аст. Пас чаро амаки Шавкат номи шуморо карта келас гуфт? Шавкат, ту ба комиссар Левин чӣ мешавӣ, кани бигӯ? Охир ӯ амаки ман аст. Амаки ҳақиқият? Не, ӯ амаки полисам мешавад. Модарам маро дар пеши амният партофт, куҷое рафт, аммо меояд. То омадани модарам дар хонаи амаки полисам зиндагӣ мекунам. Падарат дар куҷост? Ман майдаак будам, падарам ба кор рафт, то ҳол наомадааст. Шумо духтар доред, амакҷон? Не, ман оиладор нестам. Шумо мисли падари ман сарбоз несте, на? Ё Худоё, саволҳоро бубин. Не, нестам. Ман устод ҳастам. Ин хел бошад, шумо маҷбур нестед ба дунёи дур равед. Духтаратон ҳамеша шуморо мебинад. Бале, метавонад бинад. Э, бало занаде, унаро дастгир карда натавонистам. Ҷаноби Аҳмад? Лаббай. Шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед, а? Ё ин ки ин ҳунар аз паси шумо буд? Ҷаноби Аҳмад, ин одам девона будааст. Шумо ҷонатонро дар зери хатар нагузоред. Ман аз паси шумо дусе муҳофиз мегузорам, майл аст? Ниёз ба муҳофиз нест, ман худамро муҳофизат мекунам, раҳмат. Шерхон куҷо рафт? Ман суманро ба ӯ амонат дода будам. Як кори таъҷилиаш баромад. Суманро то омадани ӯ ман нигоҳ кардам. Раҳмат. Хайр, биё рафтем. Суман меравем. Чатро гиред, Шавкат партофта рафт. Шавкат девонаи девона будааст. Ширинакам, акнун ба хона мерем. Рафтем. Шом бахайр. Дар ин шоми зебо як бӯса мехостам аз шумо, хонум Суман. Ҳа. Хайр, рав. Рафтем. Шаби хуш. Ҷаноби Аҳмад, хайр. Ҳазрати Нӯҳ ва ёронаш дар киштӣ мунтазир буданд, ки яку якбора як шамол шуд. Осмон торик шуд, абрҳо ба ҳар тараф пароканда шуданд. Аз осмони торик садои раъду барқ меомад. Ҳамаро ваҳшат фаро гирифта буд. Аз осмон қатраҳои борон меборид, аз замин обҳо баромада, аз ҳама тараф обҳо баланд шудан гирифтанд. Муҳтарам ҷамоат, нафароне ки куфр варзидан ба кӯҳҳо баромаданд, вале ҳеҷ чиз фоида накард. Ҳазрати Нӯҳ ва ёронаш, ки дар киштӣ буданд, дар амну амон буданд. Обҳо баланд шудан мегирифтанд, баланд шудан мегирифтанд ва киштӣ болои об баромада шино карданро оғоз кард. Оҳ, хуб шуд ба шумо кофирҳо. Ҳазрати Нӯҳ чанд бор шуморо огоҳ кард. Агар ӯро гӯш мекардед, ин ба саратон намеомад. Тамом, тамом. Муҳтарам ҷамоат, дар ҳамин замон ҳазрати Нӯҳ писарашро, ки ба тарафи кӯҳ медавид, дид ва ба ӯ чунин гуфт: писарҷонам, биё бо мо бош, ба киштӣ шин, бо кофирон мабош. Гуфт. Писари ҳазрати Нӯҳ ба падараш гуфт, ки ман ба кӯҳ мебароям, кӯҳ маро аз об наҷот медиҳад. Дар ҳамин вақт ҷамоати муслимин як миқдори об омад ва писари ҳазрати Нӯҳ алайҳиссаломро дар назди чашмонаш гирифта ғарқ намуд. Ин ҳодиса дар назди чашмони ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом рух дод. Бародарони азиз, аз ин қисса панде ки бояд гирем, дарси равшан аз ҷониби Худо аст. Инсон гарчанде писари пайғамбар ҳам бошад, ба Худованди Таоло имон наорад, қадре надорад. Инсонро дар хонаи охират қалби салим, имони мустаҳкам ва амалҳояш наҷот медиҳад. Муҳтарам ҷамоат, ба қиссаамон бармегардем. Тӯфон баланд шудан гирифт, кӯҳҳоро зери худ кард, тамоми замин зери об монда буд. Ғайр аз ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом ва ёрону ҳамроҳонаш ҳама ҳалок шуданд. Баъд аз лаҳзаи осмон аз боридан монд, обҳои замин кам шуд. Киштии ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом ба болои як кӯҳ баромада ва он ҷо истод. Қавми ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом, ки ба ӯ имон оварданд, гурусна шуда буданд. Дар болои кӯҳ барои хӯрдан чизе набуд. Бо амри ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом тӯшаҳои гирифтаашонро якҷоя ҷамъ оварда ва аввалин бор Дар моҳи Ошуро хӯрок хӯрданд. Чӣ хеле ки дидед, бародарони ҳамдинам, ҳидоят ва зафар ба амри Худои Таоло вобастагӣ дорад. Мусалмонҳо аз рӯи шумора кам буданд, вале ба золимон ғолиб меомаданд ва ин аввалин бор нест. Муҳим ин аст, ки инсонҳо барои амри Худовандро ба ҷо овардан ва ба дигарон расондан ғайрат кунанд. Муҳтарам ҷамоат, вазифаи мо ҳақиқатро ба миён гузоштан ва ба рисмони Худо чанг задан ва сабр кардан аст. Худованд моро низ аз ҷумлаи собирон ва солиҳон қарор диҳад, ҳидоят кунад, мисли ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом аз золимону гумроҳон наҷот диҳад. Омин ё Раббил оламин. Худованди Таоло дуоҳои ҳамаи моро қабул кунад. Омин. Зуд бош, Унал, ин корро ҳал кунем. Бе ин ҳам дилам нашуда истодааст, ки аз Зуҳро гарданбандро дуздам. Э девона, мехоҳӣ Зуҳро бидонад, ки гарданбандро кӣ аз музей дуздид? Оф, зуд бош, ака, рафтем. Ором бош. Гузар. Ту ба он тараф. Боло меравам. Чизе нашуд ку? Кани мурбинам. Чӣ кор мекунӣ? Шуд, шуд. Худо лаънат кунад. Зуд пеш даро, пеш даро. Истед! Ай! Ай, Сами! Сумкачаи ороишотҳои маро дуздиданд. Сумкаи ороишоташро дуздидӣ? Охир ту нагуфта будӣ, ки ҳама чизро бидузд? Попӯшии маро ҳам дуздиданд. Оф, ҳароми попӯширо дар мезанӣ. Даматро гир. Чӣ гап аст, а? Ба хона дузд даромадааст, Зуҳро. Чӣ? Гарданбандам! Дузҳои ифлос, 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 ифлос! Назан, Зуҳро, назан, ҳаминаш намерасед. Чӣ кор мекунӣ, а? Сами, инҳоро парон, зуд бош! Албатта, Зуҳроҷон, мепаронам. Истед, наҷунбед, ягон беақлӣ накунед. Сами, ё парон онҳоро, ё ин ки ба ман бидеҳ силоҳро. Мепаронам, Зуҳроҷон, аммо аввал кани ниқобҳояшонро кашанд, ҳамин хел не? Аввал бинем, ку кӣ ҳастанд ино. Ифлос! Зуд парон! Бикашед, ниқобҳоятонро бикашед. Ҳозир шуморо мепаронам. Ниқобҳоятонро вай кунед, бикашед.